салом мухлисони беҳтарини дунё. хеле боз дар канал видео набуд, ҳамааш сабабҳои худашро дорад. метавонед маро табрик кунед. дина соати 18:00 ман фарзанддор шудам. нигоҳ накарда ба ин хурсандӣ нахостам ки шуморо чанд рӯзи дигар бе видео монам. барои ҳамин имрӯз дар бораи проблемаҳое ки айни ҳол дар даруни Барселона рух дода истодааст гап занам. ҳамада тамошои хуб рафтем. Директори варзишии Барселона Эрик Абидал бо Диарио Спорт мусоҳибаи олӣ кард. мавзӯи асосии суҳбат аз кор озод кардани Эрнесто Валверде ва ҷустуҷӯи сармураббии ӯ мебошад. тобистони соли 2018 Абидал ба ҳайси варзишгар ба клуб баргашт. пас онҳо ба ҷустуҷӯи ивазкунандаи Валверде шурӯъ карданд. мо маълумот ҷамъ кардем ва пас аз он президент қарор баровард ки шартнома бо Валверде дар моҳи феврали 2019 дароз карда шавад. мо чунин тасмим гирифтем, аммо аллакай фаҳмидем ки мушкилот на дар натиҷа, балки дар дохили клуб рух дода истодааст. аз 18 декабр Барселона барои хориҷ кардан омодагӣ мегирифт. ҳарчанд Валверде рӯзи 13 январ расман аз кор хориҷ карда шуд. Абидал иқрор шуд ки клуб фавран пас аз бозӣ бо Реал Мадрид ки бо ҳисоби 0-0 анҷом ёфт, дар бораи хориҷ кардани Валверде корро оғоз намуданд. мо ба тактика, бозии футболбозон ва ба кори онҳое ки он қадар зиёд бозӣ намекунанд дидем. ман ба чунин ҷузъиёт диққат додам ва бисёре аз бозингарон аз Валверде хуш набуданд ё он қадар кор намекарданд. мушкилот дар муоширати даста буд. Сетьен номзади беҳтарин аст. Кике ДНК-и моро дорад. ӯ кор карданро дӯст медорад ва бозингароне ки кам ба майдон мебароянд ба ин нигоҳ накарда худро қисми даста ҳис мекунанд. алоқа дар даста бояд вуҷуд дошта бошад. ин чиз дастаро беҳтар ва рақобатпазир мекунад. онҳо бо хави мулоқот доштанд, аммо ба ҳадаф нарасиданд. дар аввали моҳи январ тақрибан ҳамаи нашрияҳои испанӣ навишта буданд ки ниҳоятгари собиқи Барса клубро тренерӣ хоҳад кард. аммо Абидал мегӯяд ки ягон пешниҳоди расмӣ надошт. пешниҳод набуд. агар хавӣ мегӯяд ки ин буд, пас биёед онро нишон диҳед. мо ду вохӯрӣ доштем. дар аввал мо ба ӯ дар бораи нуқтаи назари клуби худ нақл кардем. дар дуюмаш нақшаи худро шаҳр дод. тамоми иттилоот дар воситаҳои ахбори оммавӣ бештар политиканд, на ин ки футболфаҳм. ман ин корро намекунам, балки фақат дар бораи футбол суҳбат мекунам. дар мусоҳиба бо директори варзишӣ капитани Барса чунин посух дод. Лео Эканро аз мақолаи Диарио Спорт ба ҳикоя ҷойгир кард ва тизери сурх кашид. роҳбари варзишии клуб шаҳр медиҳад ки бисёр бозингарон хуш набуданд ё он қадар кор намекарданд. ман чунин корҳоро дӯст намедорам, аммо ман фикр мекунам ки одамон бояд барои кори худ масъул бошанд ва мустақилона қарор қабул кунанд. бозингарон масъуланд барои он чизе ки дар майдон рух медиҳанд ва мо аввалин шуда ба ӯҳдаи худ мегирем вақте ки мо нокомиро аз даст медиҳем. сардорони шӯъбаҳои варзиш низ бояд масъулиятро ба дӯш гиранд, пеш аз ҳама барои тасмимҳои худ. ва охирон, ман боварӣ дорам ки вақте сухан дар бораи бозингарон меравад, шумо бояд номҳои мушаххас диҳед. дар акси ҳол шумо ба ҳама лой меандозед ва чизҳои гуфтаро сӯзишворӣ мекунед, аммо ин ҳақиқат нест. навис Месси дар историяи инстаграми худ. дар Барселона айни ҳол чӣ рух дода истодааст ҳеҷ кас намедонад. на чанд рӯз пеш боз хабар баромад ки Месси бо Пике гапҳояшон гурехтааст дар тренировка. ин кор дар охири машқ рух дод. ба як футболбоз феъли дигари футболбоз маъқул нашудааст ва онҳо бо овози баланд суҳбат карданд, аммо баъдан хомӯш шуданд. дар ин бора гуфтаниам ки ба ҳамааш роҳбарият гунаҳгор аст ва ман мефаҳмонам барои чӣ. онҳо трансфере намекунанд ки ҳамон бозингар дар Барселона мутобиқ шуда бозӣ кунад. Дембеле боз дар вақти машқкунӣ травма гирифт ва чӣ хеле ки ман саҳар хондам, травмаи ӯ ҷиддӣ аст ва метавонад бозингари фаронсавӣ то охири сезон ба майдон набарояд, минимум 4 моҳ. акнун ҳозир роҳбарият дар фикр задааст ки киро бихарад. чӣ хеле ки медонед трансфер тамом шудааст, аммо ба қонунҳои нав бозингаре ки аз сабаби травма то муддати 5 моҳ бозӣ кардан наметавонад, даста метавонад дар муддати 15 рӯз аз лигаи худ ягон футболбозро бихарад ё ин ки ягон футболбози агенти озодро ба даста даъват кунад. акнун ҳозир савол ба миён меояд, як моҳи январ ки трансфер кушода буд, роҳбарият фикрашон дар куҷо буд? ба мо мухлисон ин даст агар Дембеле ба майдон барояд, барои он ки ӯ дар муддати 3 соли охир 7 травмаи рони мушакҳои по гирифтааст. бовар мекунед 7 бор. аз ин чиз роҳбарият бохабар буд. ин аллакай махфӣ нест ки Дембеле шишагӣ мебошад. чаро ягон трансфери калон накарданд? ақаллан Абамеянгро нахариданд ки ӯ аллакай худ розӣ шуда буд ки ба Барселона гузарад. баъди 2 ҳафта бозиҳои Лигаи Чемпионӣ сар мешавад. худое нашавад ки боз ягон кас аз хатти ҳамла травма гирад.
чхеле ки ман хабар дорам Лионел Месси дар бозиҳо иштирок мекунад нигоҳ накарда бо оне ки травма дорад. Бозингари 32 солаи аргентинӣ якчанд ҳафта мешавад ки аз рони пои худ мушкилӣ дорад, аммо бо дард нигоҳ накарда ба даста ёрӣ мерасонад аз сабабе ки бен ҳам дар линияи ҳамла ду бозингари асосӣ травма доранд. Гап дар бораи Суарес ва Дембеле меравад. Сомонаи ESPN дар Барселона хабар медиҳад ки духтурон дар бораи ин мушкилот дар муддати тӯлонӣ нигарониҳои ҷиддӣ надоранд, аммо дарк мекунанд ки травма бояд бо диққат назорат карда шавад. Ҳамин тавр боз Сомона қайд мекунад ки дигаргунӣ дар тамринҳо ки баъди омадани Кике Сетьен тағйир ёфтааст ба рони пои Месси ҷиддӣ зарар расонидааст. машқҳо гуногунанд, баъзи онҳо шиддаттаранд, як хеле бозингарон хастагиро ҳис мекунанд, баъди ҳамин метавонад дард пайдо шавад, хабар медиҳад Сомона. барои ҳамин тренер онҳоро дар машқҳо бисёртар медавонад то ин ки дар майдон хастагиро ҳис накунанд. Ба фикри ман кори тренер дуруст аст. шумо чӣ фикр доред дӯстон дар ин ҷангу ҷанҷол ва корҳое ки дар даста ва дохили ӯ рух дода истодааст? Кӣ гунаҳгор аст? ҳатман фикри худро дар комментария нависед. ба ҳамин видеои имрӯза тамом. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.